ба ҳама ассалому алайкум. Имсолам ба охир расид. Камтар қисса нақл мекунам, бо диққат гӯш кунед бародарон. барои ман 2025 сол вазнинтар гузашт. 2024 сол моҳи декабр ман қарздор шудам ба суми калон. ман то 8 ноябр 2025 сола, яъне барои қарзро кандан кор кардам. ба амри Аллоҳ ба дастгирии шумо 8 ноябр аз ҳама қарзумон халос шудем. раҳмати калон бародаронам ва апаву хоҳаронам аз мо билет гирифта дастгирӣ карда истоданд. раҳмат. одамоне ки аз бари ман рафтанд метавонанд баргарданд ки ман дигар қарздор нестам. дар ҳамин зиндагӣ як чиза ман фаҳмидам ки агар аз болои сарат афтоб равад, дар қафот будагӣ соятам мерафтааст. ҳамин чиз аз хотиртон набуроред бародарон. барои ҳамин хотир агар камтар мушкилӣ дар афтидед, роҳ афтода нашавед, ҳаракат кунед, сабр кунед, кор кунед, пешравӣ кунед, аз он дам боло қувва расед. аз баратон вақти қарздории шуморо фаҳмида рафтан пас пушаймон шавад. иншааллоҳ ба амри Аллоҳ пешравимон ҳозир хуб аст. ман фикр мекунам 2026 сол иншааллоҳ бо хуб мешавад, бо ҳаракат мекунем, бо хуб шавад. ашибҳое ки 2024-25 сол кардем, ҳаракат мекунем ки ҳамон ашибҳоро такроран накунем. барое ки мо як компания кати кор кардем, ӯ компания моро қарздор карданд. ба дастгирии шумо бародарон мо аз ҳамаи қарзомон халос шудем. яъне аз мо билет гирифта дастгирӣ карда истодед шумо. раҳмат барои ҳар яки шумо, ҳар яки апаву хоҳаро, ҳар яки бародаронам. сарбаланд бошед. ба ҳамаи шумо соли меомада, яъне 2026 муборак бошад. ба ҳар яки шумода бурдворӣ хоҳонам. аллоҳ нигаҳбонтон, сарбаланд хонобод бошед. раҳмати калон.